салом дӯстон. имрӯз ба шумо дар бораи обанбор, нерӯгоҳи барқии обии Фарҳод ва замине ки инҳо ҷойгиранд маълумот медиҳем. обанбор ва нерӯгоҳи барқии обии Фарҳод дар ноҳияи Спитамени вилояти Суғди Тоҷикистон дар дарёи Сирдарё ҷойгир мебошад. сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Фарҳод соли 1942 дар замони ҷанги дуюми ҷаҳон оғоз ёфта, соли 1949 ба анҷом расидааст. сохтмони нерӯгоҳ дар шароити бисёр вазнин ва бо меҳнати зиёди дастӣ сурат гирифтааст. дар сохтмони нерӯгоҳ қисми зиёди коргарон аскарони ҷопонӣ ва олмоние буданд, ки дар ҷанги дуюми ҷаҳон асир афтода буданд. иқтидори нерӯгоҳи барқии обии Фарҳод 126 мегаватт буда, солона ба ҳисоби миёна 830 миллион киловатт-соат қувваи барқ тавлид мекунад. обанбори Фарҳод бошад соли 1947 дар сарбанди нерӯгоҳи барқии обии Фарҳод бунёд шудааст. масоҳати обанбор 48 километри мураббаъ буда 350 миллион метри кубӣ ҳаҷм дорад. акнун дар бораи замин суҳбат мекунем. замине ки дар он обанбор ва нерӯгоҳи барқии обии Фарҳод ҷойгиранд соли 1933 аз тарафи ҷумҳурии шӯравии Тоҷикистон ва ҷумҳурии шӯравии Ӯзбекистон ба муддати 40 сол ба иҷора дода шуд. аммо баъд аз ба охир расидани муҳлати иҷора ҳам то соли 2002 ин замин дар зери назорати Ӯзбекистон буд ва Ӯзбекистон мехост заминро аз худ кунад. вале тобистони соли 2002 як милитсияи тоҷик аз ноҳияи Спитамен бо ҳамроҳии қариб 100 аскар вориди ин замин шуданд ва тавонистанд ҳеҷ оташ накушода заминро баргардонанд. дар пайни амалиёти ҳарбӣ замин зери назорати Тоҷикистон гузашт. тирамоҳи соли 2011 инҷониб сарҳадбонони тоҷик шаҳрвандони Ӯзбекистонро ки ба обанбор наздик мешуданд бо сабаби гузаштани марз дастгир мекарданд. моҳи январи соли 2018 зимни ташрифи намояндагони ҷумҳурии Ӯзбекистон бо роҳбари сарвазири Ӯзбекистон Абдулло Орипов ба Душанбе созишнома баста шуд. мувофиқи созишнома замине ки дар он нерӯгоҳи барқӣ ҷойгир аст моли Тоҷикистон ва нерӯгоҳи барқӣ худаш моли Ӯзбекистон ба ҳисоб меравад. мувофиқи созишнома амнияти нерӯгоҳро Тоҷикистон таъмин карда, хизматрасонии техникии нерӯгоҳро бошад Ӯзбекистон ба ӯҳда гирифтааст. ташаккур ба диққататон. барои наворҳои оянда обуна шуданро фаромӯш насозед.